ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи хона ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин навори имрӯза мо фақат хонаҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ дорои замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат, умуман чизе ки бошад, дар WhatsApp суратҳоро ҳамроҳи маълумоташ роҳӣ кунед, рекламааш мекунем, фурӯштан мегузорем. Ирӯз 6 августи соли 2024 1000 рубл 123 сомону 50 дирҳам дар бонки Эсхата ба канали Хона ТЖ хушомадед. Имрӯза навор ҳастед. Хонаҳо аз Душанбе, аз Восе, Кулоб, Ёвону Ваҳдат, Ҳисору шаҳри Бохтару ноҳияи Турсунзодаву хоб баъдан аз Душанбе аз якчанд ҷоҳошон хулас ин тараф Зарафшону Рудакиву Сино дигар ҷоҳо хулас беҳад арзон аз 45000 сум хонаҳо сар мешаванд. Тамошо кунед. аз шаҳри Тузам дорем бачаҳои азиз. ба хотири пешрафти канали Хона ТЖ ҳамин наворда лайка бизанед, дар канал подписатсия кунед, эълона мо сар мекунем бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин эълони ирӯза. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега акамон, манда аз территорияи ноҳияи Ёвон, аз Лесной як комната квартира дар корай то 140-150 ҳазор сомонӣ. ремонтдор ё ки без ремонт разница надорад бачаҳои азиз, фарқ надорад, мегирам кадоми дошта боша. WhatsApp монда +7 39 занг занен, маслиҳат мекунем, мегирам меган. ҳамин тарафҳо касоне ки квартираи фурӯшӣ дорем бачаҳои азиз, ина марамад акамон мехара, ин хел шанс камай. ремонтдору без ремонт фарқ надорад дӯстон. аз номи канали Хона ТЖ занг занен, ина пожалуйста бачаҳои азиз мехара акамон, срочно акада дар корай. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар якум этаж 25 метри квадратӣ, ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангир, кӯчаи Сомонӣ 8, 145 000 сомонӣ бача. ин хеле нарх умуман неста, 145 000 сомонӣ. WhatsAppшон 60 аз номи канали Хона ТЖ занг занед. срочно мега ремонти нав маркази ноҳияда қарор дорад. свет, оби гарми хона 24 соата, бочкаи 500 литра, термикс ҳаста, алиш намешава. харидори аниқ бошед, занг занен, боз муомила мешава. фақат ҳамон нафарое ки квартирахар аз ҳамин территория ҳастанд, ҳамон нафаро дар WhatsApp нависен, худохоҳ ҷавобтон метавонед бачаҳои азиз. навори моро далчи то охир тамошо кунед. фақат арзонакай бачаҳои азиз, бениҳоят арзон. лайкора ҳатман бизанед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, деҳаи сари киштӣ поёнда қарор дорад. масоҳаташ 6 сотих, 3 дар хона дорад, об светам дорад. ана ҳамин хона фавран бояд чи савдо карда шавад. 178 000 сомонӣ мега ки боз муомилаи хубам дорад. WhatsAppшон 46 89 6 сотих замин, ду намуди об, яъне ки оби качайка ва оби канал дорад. свет камбуд надорад. як коридор, хонаҳо 3/4, мактаб, масҷид, мағозаҳо, аптека, дарахтон, мевадиҳанда, дигаро ҳамаш дар ҳамиҷа ҳастанд дӯстон. хулас камбуд надорад. ҳавли дорои дарахтои мевадиҳанда, мактаб, масҷид, мағозаҳо қарибида мега қарор дорад. ҳамин хонара мақсад 178 000 сум меган дар Душанбе, деҳаи сари киштии поён. ҳамин наворои мо маъқул бошад агар бачаҳако по-братски. мақсад беэътибор нашенда, дар комментария нависен ки Хона ТЖ ба пеш, лайкора ҳатман бизанед, дастгирира гаре мекунед, мо ҳам дастгирӣ мекунем бачаҳои азиз.
хонаи фурӯшии чорум. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гирдоб, доми Ҳафт бародару меган. хоб кӯчаи Узнарик, якум этаж, дукомната, 66 метри квадратӣ, 350 000 сомон. нарх. телефоношон 5040 дастӣ, 1188 дастӣ, 8304 ватсапшон аз номи канали Хона ТЖ. аслан дом 6 этажа, хона дар якум этаж қарор дорад. бо тамоми ашёҳо фурӯхта мешавад. кухни баня дорад, зали 6 метра дорад. мактабу масҷиду беморхона, аптека Садиқ 10 минута аз ҳамин хона то ҳамиҷора раҳ разница дорад. алиш ба мошине ки 40 ё 50 ҳазора боша, агар мақсад алиш мекунем, ҳами 50 000 боша, бо 300 000 дига битан мега мошиншона мегирем, қабул мекунем. хел варианти алиши дӯстон ҳастай. ака қатӣ занг бизанен, чахчах када бигирен. канали аслии мо Саудо ТВ ҳай бачаҳои азиз. и Хона ТЖ канали дим мо ҳай. канали Саудо ТВ рам тамошо кунен. дар ӯ ҷа ҳам беҳад хонаҳои арзон навор мекунем. силкаша дар таги комментария мемонам. бидурен дар ҷам агар хоҳен тамошо кунен бачаҳои азиз. нашоти хона рақамҳои худоша занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. лайкора бачаҳои азиз ҳатман ва ҳатман бизанен. ҳамин наворда 16 дона хона ва квартира навор кардем. бовар кунед, аз 45 000 сар мешавад. аз 45 000 сомонӣ хонаҳо сар мешавад. шумо ба 45 000 тоҷикӣ метавонед хона бихаред аз ҳами навори ирӯзаи Хона ТЖ бачаҳои азиз. нашоти хона хулас маълумотро расондем. худотон бо муомила када маъқул боша бигирен ҳамин хонара. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки як комната квартира дар 3 этаж, 25 метри квадратӣ. ака гӯш кунед, даки ҷой дар Душанбе дар Зарафшон қарор дорад. нархиш 145 000 сомонӣ бача. 145 000 сомонӣ. ма бовар дорам, ки ҳамин хона ҳози савдо мешавад иншоалло. ватсапшон 2480. хона дар даруни ҳавлӣ мега, яъне ки дар ҳавлӣ сохтагӣ. 600 метр боло айра ҳай. болотар мақсад. нархи ахиршай ҷои мешидагиш 145 000 сомонӣ. касоне ки мехара ина марамат ватсапшон 2480 занг бизанен. алиш мешава, алиш намешава, и тарафша ҳичи қайд кардагӣ нестанд. дӯстон худотон бо ватсапшона муроҷиат када маслиҳат кунед, маъқул боша бигирен шав. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе тарафҳои Нефтяникда қарор дорад. 3 сотих масоҳат, 2 комната. ина ҳами сайстоянӣ карданша, далши астарниша худотон касе ки мехара мекунен. 110 000 сомонӣ. рақамҳои чӣ гап? 938 ё ки ватсапшон +7 901 530 занг занен. дар охири калидор мега баняу ҳоҷатхона ҳастай. тагиш хоб подвал. тагиш подвал кардагӣ. обсветиш наздикай. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. боз камтар нашоти нарх муомила меша. бочкаи калон дар боло мондагӣ. хулас бачаҳои азиз зангда чахчах када бигирен шав. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ квартира ҳастае, ки дар ноҳияи шаҳри Туз, деҳаи Полигон. нархша 160 000 сомонӣ. сехонага 70 метри квадратӣ. об свет дора. об дар хона, свет дар хона. 2 этаж, доми 2 этажа ҳастае, яъне ки хона дар 2 этаж қарор дорад. аслан квартира бигӯем хато намекунем. рақамҳои 533 дастӣ ё ки +7 977 ватсап. як хонаи 4x4, як хонаи 5x4 ва як хонаи 4x4 дига. хонаи 6x4, 5x4, 4x4. калидор, балкон дора, об свет ҳастай. ремонти хона нав, асон бад нестай. документҳо ҳамаш
100%. мактабаш 20 минута рах ай дӯстон. ай райони шаҳри Туз 10 минута рах то хонара. яъне ки чиз чора қатӣ фурӯхта мешавад. хонаи ҳаштум. квартираи фурӯшида ҳастае ки як комната квартира дар 18-ум этаж қарор дорад. 40 метри квадратӣ дар Душанбе тарафҳои Зарнисорда қарор дорад. 155,000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. ватсапшон 8138 аз номи канали Хонатеҷа занг занед. хоб рақамҳои ватсап занг занед 155,000 мега. маълумоти бештар оиди ҳами квартира дӯстон рақамҳои 8138 занг занед. бачаҳои азиз, ҳами шумо дар чизе ки барои фурӯши реклама боша агар дар ватсапи мо дар аввал дар охир мондагиай пасон карда видеонавор кунед ё ки суратҳоша чотка карда роӣ кунед. худо хоҳад навори баъдинада дар канали Саудо ТВ ҳай, дар канали Хонатеҷа ҳай, дар канали Авто ТВ ҳай рекламаи пасонаш мекунем, фурӯшта мегзорем. бачаҳои азиз, мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, роҳи Қалъа, роҳи Шарора, деҳаи Навобода қарор дорад. нархша мега 120,000 сомонӣ, 3 сотих, 2 дархона, об светам дорад. рақамҳои дастӣ 990 ёки ватсап 946 занг бизанед, маслиҳат карда бигирен. об кашидагӣ то хонара, кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. машруткаҳои 126 ва дигарҳо аз пеши хона мегзаранд. мактаб, масҷид, мағозаҳо, аптека ҳамаш пешашда қарор дорад. ина ҳами ҳолат кардемша далши астални пул нарасид, савдош мекунем. мега касе ки мехара 120,000 сомонӣ. хеле нархҳо умуман нестай. мегирен далши хитон чикор мекунен, ремонт карда зиндагӣ мекунем. бачаҳо, мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Чортут. 8 сотих замин масоҳат, як дархона. нархш 95,000 доллар, суми тоҷикӣ 1 миллион сомонӣ тоҷикӣ. рубл не, бачаҳо азиз, 1 миллиони тоҷикӣ. ватсапшон ахираш 32 занг занед. кухни, аловхона, ванна, бассейн дорад. об свет ҳаст без мушкилӣ. фундаментҳо рехтагӣ барои 5 хонаи калон ва 3 подвал, 1 калидор, 1 ванна. хулоса харидори аниқ бошед занг занед, маълумоти пурра занг занед мегирен. канализатсияам дорад. маълумоти пурра занг занед. бачаҳои азиз, мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дукомната масоҳати 1 сотиха. шаҳри Душанбе, Кушониён, Шодобда қарор дорад. 170,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. инами хона касе ки мегира 1,70 мега. бачаҳои азиз, дукомната 1 сотих, 40 метри квадратӣ, ремонт средняй миёна ҳолат. десен кадом ҳолат қарор дорад. об свет дора, нашод канализатсия дора. рӯпарӯи бозори Кушониёнда қарор дорад. ҳамин хона Шодобда. хулоса ки бачаҳои азиз, маълумоти бештар оиди ҳамин хона 0200 рақамҳои дастӣ приямои занг бизанед, маслиҳат кунед, маъқул боша бигирем. бачаҳои азиз, лайкҳоро ҳатман ва ҳатман бизанед. касе ки ҳамин овоза мешнава, лайке ки дар тарафи дасти чап дар поин мондагиай, ҳамура бижиқенда навора дарҷи тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ 12-ҳам дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ 1, маҳаллаи Дар ё Бод, 250,000 сомонӣ бо муомилааш қатъиай. муомилааш қатъӣ мега 250,000. 3 хона 4 сотих масоҳат. ватсапшон 4343 занг занед. 2 хонаш 6x3, 1 хонаш 3x4. магазин, масҷид, мактаб мега 200 метр раҳшон разница дора. роҳи калон боша 50 метр айхона дурай. фурӯхта мешавад ба суми нақд 250 та бо савдои хубам мекунем. меган соҳиби ҳамин хона. дӯстон азиз, маълумоти бештар ватсапда занг зада бигирен шава.
мегзарем ба 13-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кулуб, деҳаи Шулулуда қарор дорад, ки 5 сотих масоҳат ду дархонаи барак кардагӣ бо хишт бардоштагӣ, бо лои хиштда хулас 45,000 сомонӣ нарх. ин тараф мардум зиндагӣ дорад. рақамҳои дастӣ 08 ватсапшон +7 925. документош ҳастай маълумоти пурра оиди ҳамин хонае ки дар деҳаи Шулулуи шаҳри Кулуб қарор дорад. оиди ҳамин хона хулас 55 54 ватсап дай мега ки занг бизанен, чахчах мекунем, бо маъқул боша агар омада бинен бигиренша. ин тараф боз фундамент рехтагӣ тайёр дӯстон азиз. мегзарем ба 14-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки деэтажа 9 комнатага 14 сотих масоҳат ноҳияи Данғара, кӯчаи Исмат Шарифда қарор дорад, ки бо нархи 501,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ватсапшон 0802. хона дорои ҳаммом, ҳоҷатхона ва ошхона мебошад. ҳавлӣ дар маркази ноҳияи Данғара ҷойгир аст, назди водоканал ҷойгир мебошад. масоҳати хона хело ҳам калон буда барои зиндагии ду оила басанда мебошад. дар саҳни ҳавлӣ боғчаи хурд буда бо дарахтони мевадиҳанда сояафкан оро дода шудааст. маълумоти бештар рақамҳои ватсапда занг занед, мегирем бачаҳо азиз. мегзарем ба 15-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи восеъ деҳаи Эмомалида қарор дорад, ки дорои 6 сотих масоҳат 4 комната обсвет дора. ҳаққи ҳамсоя ҳама зиндагӣ кардеста дӯстон азиз. рақамҳо барои тамос 08 ватсапшон +7 925. оиди ҳамин хона пурсоншен дӯстон. маромад ин аст, занг бизанед, чахчахка бигирен. хона бо тамоми санъат, гирдаш маҳкам обсвет. даруни хона дӯстон дар видео магин нестай, не ки ремонтҳои хона беҳад зур фасон зури бад кардаганша. касе ки мегира бурд мекуна 250,000 бо муомила шай. ина маромад зангаватка чахчах када бигиренша. 16-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 6 сотиха дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолда қарор дорад, ки бо нархи 170,000 сомонӣ фурӯхта мешавад дӯстон. хона дар шаҳри Ваҳдат дар деҳоти Истиқлол 4 дархона масоҳати 6 сотиха фурӯхта мешавад. срочна ина ҳамин ҳолат кардиянша. ака семенблокай пенаблокай нафаҳмидем соз. хоб барои гирди забор бетон рехтагӣ тайёр. ҳавлӣ яъне ки ҳамвори хушрӯ хоначара бардоштан семенблок даст бача азиз, не ки гирдиш забор ин тараф гирифтагиай. маълумоти бештар рақамҳои 46 22 аз номи канали Хонатеҷа дӯстон пурсон шавем. навори ирӯзаи Хонатеҷа ба 16 дона хонаи арзон тамом шид. ҳамин навор маъқул шуда боша, касоне ки то охир тамошо кард дар комментария нависен ки мо то охир тамошо кардем, Хонатеҷаи наворо беҳад зури бад омад, хонаҳои арзон мондем. баъри шумо лайкҳоро ҳатман бизанем, барои реклама муроҷиат кунем. номеро барои реклама мошинай, заминай, хонай, квартира чизе боша агар дар ватсап суратоша ё ки видеонавори фасон карда роӣ кунем, худо хоҳад навори баъдина реклама гизала мекунем, фурӯшта мегузорем. зиндаву сарбаланд бошен. раҳмат ки моро тамошо мекунем азиз. хайр дӯстон азиз.